салом дӯстон, айни замон дар гардиши қазокон қарор дорем. Назди таваллудхона 112 микрорайон, аз ин тараф 82 микрорайон ва роҳ ба сӯи Қараболо, аз ин тараф 112 микрорайон, аз ин тараф бошад Зарнисор 102 микрорайон ва худи таваллудхона. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар Манамин маҷмӯаи истиқоматии зебо ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи маҷмӯаи истиқоматӣ ва бинои истиқоматӣ аз 15 ошона иборат мебошад. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар 12 ошонаш ҷойгир аст. трезояш раи калонро нигоҳ мекунад. ворид мешавад. ва худи хонаи фурӯшӣ. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 91 метри квадратӣ дар 12 ошонаи бинои навстройка. худи бино аз 15 ошона иборат мебошад. хона бо таъмири нав таъмин аст. аз таъмир боло ҳеҷ кас зиндагӣ нест. дӯстони азиз, якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. хонаи нав аст. тёпли полам дорад. тамошобинони гиромӣ, тамоми роҳрав, яъне коридор, ҳоҷатхона, ҳаммом ва ошхона тёпли пол доранд. дӯстони азиз, фақат якуму дуюм ҳуҷра тёпли пол надорад. тамом. трезои хона тарафи раи калонро нигоҳ мекунад. тарафи таваллудхонаро трезои панорамӣ мебошад. бениҳоят манзараи зеборо мешавад. дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. нархаш бошад $105,000 боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ занзара пурсон шудед. манаман наворона шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳ, ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ошхона. ҳоҷатхона дӯстони азиз системаи вентилятсия дорад. ин ҳаммом мебошад. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. чхеле ки мебинед фишори об баланд мебошад. ин якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳар як ҳуҷра дӯстони азиз маҳсулотошон бениҳоят калон мебошад, чунки маҳсулоти худи хонаам калон аст. 91 метри квадратӣ. ва бинед чӣ қадар манзараи зеборо аз трезаи хона дида мешавад. дӯстони гиромӣ, дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактабҳо, боғчаҳои кӯдакона, масҷид, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ. бо транспортам умуман мушкилӣ нест. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо дӯстони азиз, аз рӯи нақшаи соҳиби хона дар Манамин тараф утоқи замона мешавад. дӯстони азиз, дар инҷо марҳамат метавонед оина монед, стол, ҳамаш метавонед хеле хуб кунед. дар инҷо утоқи мардона, яъне стол, стул, компютер, утоқи корӣ. ман ҳамин гуна карда метавонем дӯстони азиз. ва ин трезаҳоям чӣ хеле ки мебинед, панорамка мебошад. ва ин ошхона. нархи хонаро боз такрор мекунем. $105,000 боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсоқ шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаен. барои реклама ба рақамҳои 007 14 55 15 танҳо дар ватсап ёки телеграм муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ман ҳамин мегаткунии светоя ки дидестем, ин фақат дар навор ҳамин хеле ҳаст. дар ҳақиқат ин хеле нест, просто камера ҳам хеле ҳамин истифода кардааст. то боздид, барои кор худо нигаҳбон.